аэропорти Внуково инамҷада мо ҳозир қарор дорем дар аэропорти Внуково. ҳозир кормандони ҷумҳурии Тоҷикистон омадан гуфтанд ки Тоҷикистон ютаами давай рейса қатъ мекунад. Ай сабабе ки давлати Россия ай ҳамин рӯзи то соати 12 кадом рейси ҳаста мепарад дигар иҷозат наметиҳад. ҳозир мо тақрибан 1.5 соат вақт дорем. мо аз ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷаноби олӣ хоҳиш дорем ки ҳамин иҷозатия ки компания Ютайр мора бигира бара Тоҷикистон. Компания Ютайр гуфтест ки иҷозати самолети мо тайёр аст, ба доди мо бирасед. Ман мехоҳам Тоҷикистон равам. Бо ки мехоҳад Тоҷикистон равам? Ки хоҳиш дорад? Чи ягон гуфтанӣ дошта бошед гап зане, илтимос. Чи гуфтан? Чи гуфтан? Салом алейкум. Ман аз шумо хоҳиш дорам ки аз ҳама шумо ма хело чикар бигум дар ҷон ҳастам, хело монда ҳастам. Мехоҳам ки шумо ҳамин муроҷиати моро бинед. аз ҳама бародаро, аз ҳама зану мардҳо мехоҳам бигӯям ки илтимос моро аз ин ҷо баред. Киё хоҳиш хона рафтан дорад?